имрӯз дар бораи филми Водии Гургон наваш 2018 бо номи Водии Гургон Каос мебарояд. Ҳамаашро барои шумо маълумот медиҳем. Омода бошед, мегзарем ба видео. салому алайкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан. хушомадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз гуфтем дар бораи филми Водии Гургон Каос барои шумо маълумот медиҳем. рости гап бисёр мунтазир будем, бисёр маро ҳам рости гап бисёр савол медодем ки куҷо шид. мо барое ки як видеои пешинада гуфтем ки моҳи феврал мебарояд ва инро ҳам мо аз пеши худмон нагуфтем. мақсади гап ки мо аз даҳони худи ҳамон шахс фаҳмидем ки мақсад гуфтан моҳи феврал филми нави Водии Гургон Каос барои шумо дар экранҳо мешавад ва мо интизор шудем барои шумо хабар расондем ки ҳамин хел филм мебарояд. интизор шудем ва шумо бесаброна ба ман смс мекардем куҷо шиде бача моҳи феврал гуфти ина мард чӣ набаромад. хай рост дигар ман гуфтам ки дар дасти ман нест филма мисол ман сиёмка намекунам ки бидонум мақсад. ба ҳамин хотир гуфтум ки интизор шен. биё гапро дароз намекунем, мегзарем ба қисми асосӣ. рости гап филми Водии Гургон як ду рӯз пеш баромад ки мақсад трейлераш бигем, тизераш баромад ки филми Водии Гургон ватан рӯзи 20 марти 2018 яъне рӯзи сешанбе соати 8 дар экранҳои телевизион мешавад. дӯстон интизор шем боз ҳам мисол хабарҳои хуш шид мақсад барои шумо ҳатман мерасонем. рости гап намедонам акун дар Тоҷикистон баъд пурсидан ки мақсад ман як анкета кардам ки кай монам ҳамин хабарро. баъдан гуфтанд ки мисол забони туркӣ мешавад ё ин ки тоҷикӣ. ман фақат ҳозираша мегӯям ки мақсад филми нав бо номи филми Водии Гургон Каос 2018 бо забони туркӣ ва дар Туркия албатта ва намедонам баъдан шояд мисол бо забони тоҷикӣ тарҷима кунам. интизор мешем боз агар ба забони тоҷикӣ шавад ҳатман барои шумо мерасонем. ман ҳамин ваъдатон додум мекунем хабари хуши боз ба шумо мерасонем. чанд борҳо гуфтам ва ҳатто дар комментариҳо бисёр савол додем. ман ҳамаша бо ҷавоб додам. соат ҳозир мегӯям тон соат 12:32 шавай бародаро барои шумо мисол ҳамин видеоро кардам ки мақсад ман гуфтам ки дар эфир ба шумо гуфтам ки мақсад пага ҳатман видеоро мерасонамтон. барои ҳамин ҳаракат кардам ки ҳамиша видеоро кунам монтажа кунам мислусу пага барои шумо пешкаш кунам. фақат интизор шен. боз ҳам ҳаракат мекунем ки ба гуфти шумо ва ба хоҳиши шумо мекунем ҳамаи видеороликора. филм баъд мегӯем ки дар кадом каналҳо мешавад. дар каналҳои туркӣ мешавад бо номи TRT1. филмро агар хоҳем ки мисол бо забони туркӣ тамошо кунед бигӯем ки агар ози забони тоҷикӣ нест ман мехоҳам ки бояд тамошо кунам филми Водии Гургон. бисёр мунтазир будам. филм дар канали туркӣ бо номи TRT1 мешавад. дӯстон хоҳишмандом дар оянда рӯзи сешанбе яъне ҳамин шаб соати 8 дар телевизионҳо мешавад. дар омада тамошо кунед хоҳишмандо. ташаккури зиёд мегӯям ба ҳаматон барои тамошо карданатон, барои лайкатон, барои подписатсатон. ҳаматона ташаккур мегӯям. зиндаву обод бошен. боз хабарҳои хушид ҳатман ба шумо мерасонем. дӯстони азиз, видеои мо ба поён расид. аз шумо хоҳиш мекунам ки дар видео лайк монед ва видеоро паҳн кунед дар одноклассники имо ва ватсап то ин ки дигар бародарону хоҳароне ки мунтазири ин филм буданд тамошо кунанд. наздикони худро ҳам гап занед дар ҳамин видео лайк монанду видеоро паҳн кунед. ба наздикони худ боқӣ дар паноҳи худованд бошед.